ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корбон шашум дарвоза, бозори нав ай тарафи Мираж, Тилло бозор. Барои одамое ки намефаҳманд, мо мувофиқ хоҳиш шумо пӯшокҳои кӯдаконаро ба навор гирифтем. Ай пӯшокҳои навзод сар мешавад то синфҳои ниҳра, пӯшокҳои туркии тоза. Марҳамат тамошо кунем. Пеши ҳамин тамошо кардан шумо як лайк монед ки подписчикои мо ба 10,000 наздик омадан, 200 подписчик дига шава, баъд мо мешавем 10,000, 150 подписчики дига мондагиай. Касе ки дар канал меҳмонай, марҳамат ҳамин подписатсияро биҷиқа, тамом дига мо 10,000 мешавем. ютуб моро бронзови кнопка мета. Бронза ба тоҷикии биринҷӣ мешава. Барои ҳамин шумо метавонед ки ҳамин шав 150 кас подписатсия кунад ки пагоҳ мо заявка битем барои бронзови кнопка. боқӣ сарбаланд бошед. марҳамат тамошо кунед. ин ами бачаҳо шашум дарвозаи диромаден тарафи дасти чап медурен. ами ҳама детскияй 6 рияд. ин ами детски навараждони дона 20 сомон. дона 20 сомон, агар чи бигирем 15 сомон. ина то як сола 20 сомон, 15 сомон, 25 сомон. ина ё 15 сомон, 10 сомон да мета. инаиш 8.5 сомон. ина бо туркиёш ҳам ҳастай, хитоиш ҳам ҳастай. ана ё 55 сомон, 6 либос дорад то як солара туркӣ. 50 сомон, инаи қапидагиш 50 сомон. ина ё 65 сомон туркӣ. 65 сомон туркии тоза. инаи парзункичо. инаёш байкови 10 сомонай. анаи дуташ 15 сомон. инаи шапкачо дуташ 15 сомон бо арзон мешавад. инаё ҳам 5 сомон, 7 сомон. ина корзина 120 сомон. 120 сомон да мета. ма ира ки нархи арзон гуфтум бике ки подписчикои ма харида битонанд. 120 сомон да мета. дига ҷода 170 сомон. ина 120 сомон да мета. ина марҳамат шумо бибинен. анаҷа инаи дукон дар баршай. ина турки тоза то як солара 33 сомон. дубойканиё то як солара мешаванд. турки тозаанд. инаи магазин ҳозир шумо чизе ки мебинен ҳамаям ё туркӣ, баъд расветка ҳамаша доранд. ина спартификатчиҳои хишрвак. ина ё дубойка қатъи биришай 6 сомон. марҳамат бибинед. инами ҳамаи расветкора дора. анами чизе ки қапидестай 60 сомон. ина ё 55 сомон. расветкош бисёрай то як солара. ин чизе ки дидестен то як солара, то як ним солара. ина қапидагиш мешава. нархаш 40 сомон. анаи баргиш 70 сомон. анаи қапидагиш 55 сомон. инаи тройкаш 70 сомон. начос дора. ина ё то як солара мешаванд 70 сомон. тройка. ина чандта расветкаш бидай? 60 сомонӣ. ина ё 50 сомон. мики маус. то 2 солара мешидай. ина қабидагиш 80 сомон.
ҳамаш туркӣ. ана ё қабилаи то 3 солара мешавад. ина бологиҳо ҳамаш 50 сомон. ина бинед, ина дувойкаҳои тора бибинед чанд хақ шуданд, 50 сомонак. туркӣ то зан шушта мепиши вайрон намешавад. мо аз ҷое ёфтем ки арзон боша. инаиш бо 50 сомон. ё то 2 солара мешавад. дувойка 50 сомон. инаи расидкош бисёранд. ина бибинед. пачка бигиред 4 та дора. то 2 солара 50 сомон. ина бибинед хитон хушрува. анаям 50 сомон. 50 сомон то 2 солара мешавад. дувойка. ина кастумчои тройка. анаё ҳастанд тройка ҷинс ай 3 сола то 6 солара 200 сомон. анаё ай 3 сола то 6 солара. инаёш 80 сомон. ина ҳама бологиёш бо начосдор будастанд. инаи 2 солара. инаи начосдоракай. нархш 50 сомон. то 2 сола начосдор 50 сомон. инамиё ҳама 60 сомон. 60 сомонӣ ба дараҷаи оли хушрӯан. туркӣ тоза. пачкашда 3 та дора. инаи тройкара 70 сомонӣ мета. 70 сомон. ина мо пеш нишон метем. марҳамат бинен 70 сомонда тройка. спартивкача дора, ай боло футболка дора, баъд брижак дора. брижакам ғавсаки зура зимистона. вилируи то 2 солара мешава. нархаш 70 сомон. мо ака ҷои арзонша кофта барои шумо сиёмка кардам. ина 150 сомон ай синфи 1 то синфи 3. ана бологиёш 150 сомон духтаронаш ай синфи 3 то синфи 7. то синфи нахона агар касе ки спартифика бигира размерош аст, нархаш 150 сомон. инаи бачагона то синфи 8 нахра 150 сомон спартифика. спартифика то синфои нахра 150 сомон туркӣ. беҳад арзон, беҳад. касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шавед ки обуначиҳои нумо ба 10 000 барасанд. инами футболкаҳои 30 сума 40 сума марҳамат биин харидорӣ кунед. подписатсия карданам фаромӯш накунед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.